салом алайкум дӯстон ва тамошобинони канали ғайримонтажӣ. Бародаро як чанд рӯз пеш рафтем ҳамин хонаро сиёнка кардем. Дидем ки харидорҳои хона бениҳоят бисёр будай. Боз як бори дига хостем ки бирем ҳаминҷоро сиёнка кунем, дар саволҳои ҳамат мақсад ҷавоб диҳем. Бародаро ин хонаҳои панҷҳуҷрагае ҳастанд. Ин хонаҳои ремонт кардагиёш 400 000 сомонӣ. ёеш ки ремонт нокардан 300 000 сомонӣ. Ҳамаё бародаро аз сомонанд. ин ҳамин рост то анам рости дара пеши ҳавлини хидат мешавад. Ана бародаро нашо дар куҷо буданд ин хонаҳо. Ин хонаҳо бародаро дар поёни корхонанд. Ин ҳоз як видеоига кардагиам дар ҳамун роҳи калон. ҳамунҷаро мемонам тамошош кунед. ина бародаро ҳамон хонаҳое ки сиёнкаш кардагем дар анамҷа қарор доранд. ина роҳи қурған амҷа инаҷа намҷа дарвозаи қурған ҳамуҷай инаҷа чи заправкаи востокай инаҷа роҳи газ инамҷа карочи хонаҳо дар намин минтақа. Боз бародаро ҳар як кадомат менависем ки номерои соҳиби хона. Бародаро аввал ман видеоро нопартофта дар YouTube номерои соҳиби хонаро ман дар описани видео мондам. Дар ҷое ки маълумоти паррара мегирӣ бародарон кадом видеоро ки тамошо кардем аввал описани видеоро бинен, яъне поёни ҳамон видеоро. Мақсади ҳамон видео дар поёни видео ҳаст. ҳаминҷа навистагия. Ман номерои соҳиби ҳамон хонаро дар поёни видео мондагим. Бидроен ҳамунҷа зангиш бизанед. Бо менависем бародаро ки ҳама хонаҳо мақсад свет об доранд. Ина бародаро худтон бинен ҳаминҷа свет дора. Дар ҳамун видеои пешакинаам сиёнка карда будам. Мақсад чӣ доштам? ҳамун светош гирун буданд ҳамунҷа вақте сиёнка карда будам. Баъд воқеи саволҳои мақсад аҷоиб метиҳам. Бо навистагие ки иҷа лифт дора? Не бародаро иҷа лифт надора. ё хчу мақсад ҳамин деэтажа. Айна бародаро дар ҳамаи саволотон мақсад ҷавоб додем. Ин хонаҳо дар поёни корон қарор доранд. 300 000 сомон ва 400 000 сомон. ана бародаро барои маълумотҳои бештар гирифтан дар номерои соҳиби хона занг бизанед. яъне барои кредит гирифтан ёки барои ними суми хонаро додан барои ҳамин чизо дар соҳиби хона занг бизанед. гап занен қатиш ҳамаша мефаҳмонатон. номерои соҳиби хонаро дар ҳамин болои видео мемонам ки описани видеоро шумо наёфтед. номероша ки занг бизанед дар ҳамунҷа 280 комментария зиёд ҳамунҷа навистагим ки описани видеоро бинед номерош ҳастанд. хайр бародаро паноҳи ҳамат ба худо нигаҳдорто боша барори кор то навори оянда. Бародаро вақте ки ман ҳаминҷаро дидам насамам дил ганда бид нашид. гаҳ кунем бародаро ки 97.9% одамо дар канали ман тамошо мекунанд, не ки подписатсия намекунанд. ана бо бинед ки одамое ки дар канали ман подписатсия кардагиянд 2% аз 1%ш дар канал подписатсия кардагия, канал тамошо кардааст, мақсад подписатсия кардааст. 97.9% видеоро тамошо мекунед, не ки подписатсия намекунед. барои ҳамин бародаро чӣ хоҳиши кардем? ман чун ҷо хестам дигим бора рафтам ҳамин хонаро сиёнка кардам. агар ки ман пеши ҳамин гуфтани шумо агар ҳаминҷаро медидам, ҳамин ки чанд одам тамошо кардем подписатсия кардаги нест, ҳаминро медидим, мумкин ки ҳамин дигим бора намерафтам, ҳаминҷаро сиёнка намекардам. не ки баъд гаштан омадан ҳаминро дидам ки чанд одам мақсад подписатсия накардааст. бародарои азиз, иқа жадни нашен дар канал подписатсия кунед. ҳамин қа фоидаи шумо ки дар канал подписатсия мекунед, мақсад подписчиконаро бисёр мешаванд. агар не ягон фоидаи сум нест ҳозир. ина ҳозир дар худа нишон медиҳем ки ай чанд ҳазор просмотр. ина нигаҳ кунед. ҳозир бета тамом нишонтон кутем. ина бародаро бинед ки ай 91 ай 92 ҳазор просмотр $1.98 омадагия.
агар не пешаки вақте ки монетизатсия ҳуй буд дар Россия ҳуй буд монетизатсия ай 91,000 не қариб я $500 зиёд кор мекард, $500-600 зиёд кор мекард. Неки нигоҳ кунед ки $1 $2 кор кардаги барои ҳамин ин корои ман мисол барои ҳамин сум нест, фақат барои подписчик зиёд чида, фақат 600 одам подписатсия кардаги гап нест. ҳазор раҳмат. одам мега подписатсия кардаги нест. Илтимос дар канал подписатсия кунед, ҳамин қаҳиш мо меравад. Тамом.